салом арз мекунам ба ҳамватанони азиз. Ман Тапалкони Гавзалов Анушервон, афсари хушунои санадӣ мебошам. Дар сомонаҳои интернетӣ доир ба як шахс Иззат Амон бисёр суханрониҳо рафта истода ҳастанд. Ман як равшанӣ андохтанӣ ҳастам ҳамватанони бурунмарзӣ, чӣ дар дохил, чӣ дар хориҷи кишвар ҳастед, ва фирифтаи ин гуна шахсиятҳо, ки ба ҳар гуна дастисакорӣ роҳ мезананду ва имрӯз ки вақти қонун ба онҳо нисбат ба амалҳои нодурусташон ҷавобгарӣ пешбинӣ мекунанд, ҷамъомаду дигар митингҳоро ташкил мекунанд барои ҳимояи худ. Шахсоне ки ҷинояткор ҳастанд ба ҷиноят даст мезананд, онҳо тибқи қонунҳои амалкунанда бояд ҷавоб гӯянд. Билохира ӯро аз соли 96 дар сомона аст ки аз соли 96 шаҳрванди Федератсияи Россия дорад ва ягон ватандӯсти аслӣ чӣ гуна ватан дар вазъи иҷтимоӣ, чӣ гуна солҳои гузаштаи мо дарак дорад, ки ба чӣ азият мо истиқлолиятро ба даст овардем. имрӯз ҳастанд он нохалафоне ки ба ин гӯем ки ба оромии кишвари мо норӯзигӣ изҳор менамоянд. Он шахсоне ҳастанд ки даст ба ҷиноятҳо задагиянду ва аз дур ҳозир бо мафкураи мардуми яъне миллати тоҷикро коста мегардонанд. Ман хоҳиш мекардам ки аз шаҳрвандони бурунмарзию дохилӣ ки ба ин фирифтаҳо дода нашаванд.